дӯстони азизи гиромӣ, бинандагони азиз, инак мо қарор дорем дар деҳаи Осоишгоҳи доктор Тоҳири, деҳаи Путхин. дар деҳаи Путхин дар назди устод чеҳраи шинохта раиси ассотсиатсияи табибони халқии ҷумҳурии Тоҷикистон устод Тоҳирӣ дар осоишгоҳи худашон ҳастем. Инак ҳозир мо аз устозамон як суҳбати хубу маълумотҳои хуб оиди ҳамин осоишгоҳу оиди ҳамин хизматрасониҳои ҳамин осоишгоҳи худашон маълумот мегирем. Марҳамат. Салому алайкум.